Бобо мегӯяд баъди ҳамдӣ бихонам. Наметонӣ ку бихонхай. Зараза ҷумлюме ай наре нарена, зараза кумлюме ай наре папана, гумшеки. А почему без маски? Я как раз хотел вам сказать... Цифровой едем... пропуск, пожалуйста. Куда едем? За масками. Как же круто! Гӯш кунитон, қиссонда қиссонда хонатон бишинитон, ҳамин коронавируса мо мебурем шумоҳо каде. Хорошо? Духтарам, укоча мехоҳӣ? Ҳа, дадом, мехоҳам. Акомната 15 минут набуронда шиноша. Духтуро, духтуро, иситон ябор ҳаминои больница буред, коронавирус шудага сиёҳ. Э, ман гуфтам ку больницанда ҷо нест. Иқаб шумо мебитон. Аҷур гостиница мерем, нагузашт. Писарам, мо бувад ки кардем, ту хизмат мерӣ. Ҳар як мард бояд хизмат кунад. Шуд, гири накун, якта писаре намегирад. Лекин бувад гуфт ки дута мештон. Ошноҷон, чӣ хел мошин мехӯри акнун? Ман мошин намехарам, ман зам мегирам. Дадош худаш ман ба мошин подарка мекунад. Два в одном. Каллаи кор фаҳмо, ошноҷон. Ман дадои ту не. Салом ҳамада, салом инаида, диҷеу шабакаш ки имрӯзта паймадаида. Мара гуфтам, дар таҷик пайдо шид проблема, гӯё меомада метро мекандаем. Маълимам бигӯм, падар каси очад калал қати мондӣ. Ине зади устод. Мегӯм як суруди тоҷикӣ бихонам, агар зид набошем. Э ҷонам, боши зинда. Ketaman uyimizga, ketaman. Nimaga keldim men Moskvadan? Men noroqlik bor ekan. Yuraklarim.